Салому алайкум дӯстон. Бархатҳои вишифкадор сандор бори нав Дубаи тоза аз 700 сум то 1200 сомон дӯстон. Кадомша заказ кардани ватсап данависен якум дагёш 3-4 рам дора 1200 сомон. Баъд домаш 900 сума, 1000 сума, 800 сума то 700 сомон дӯстон. Кадомша заказ кардани ватсап данависен ёки личка инстаграм данависен нархоша мегӯм кадомаш маъқула буд ба қадриш суратша рӯй мекунем. Дӯстон беҳтарин материали сангои заводскои хеле хидзанисе вишифкаҳо сангош ҳам аст тоза заводас. Агар Дубаи тоза материалаш бархатҳои Дубай каси заказ кардане дӯстон ватсап данависен. Дӯстон лайк подписатсия на комментария фаромӯш накунед. Монданро публикация бигиред бода ягон шиносотон рӯй кунед то дигарро подписатсия кунанд. Пешакематон раҳмат барои дастгиритон. Бо паплинои туркирам дорем, бархатҳои аднатонам дорем. Чизе ки дар воқеъ буд паплинои арзонакам дорем. ватсап данависен бо суратошон рӯй мекунед. Дигари материалро дорем дӯстон. тамошо кунед беҳтарин материал. доставка ба ҳама ҷо дорем. ба дохили Душанбе берун ба ҳама ҷо доставка дорем дӯстон. бори нави Дубаи тоза, сангои тоза Сваровски заге бо ин худтон тамошо кунед. беҳтарин материал дӯстон. лайк ба мондан фаромӯш накунед дӯстон. дар ютуб подписатсия кардан фаромӯш накунед. бисёриё тамошо мекунанд, подписатсия кардаги нестанд дӯстон. ай шумо як подписатсия пешакиам атон дар раҳмат.